муассисаи давлатии муҷтамаи ҷумҳуриявии осорхонаҳои Кӯлоб, ки зодаи даврони истиқлолияти кишвар аст, имрӯзҳо ба яке аз муассисаҳои пешсафи таблиғкунанда ва муаррификунандаи сиёсати фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар тӯли анқариб беш аз 15 соли фаъолияти хеш муассисаи мо тавонист ки на танҳо дар шаҳру вилояти шаҳри Кӯлоб ва вилояти Хатлон, балки дар саросари ҷумҳурӣ ихлосмандон тамошобинони худро пайдо намояд. дар осорхонаи тариху кишваршиносии 2700-солагии Кӯлоб, ки 5 шуъба дорад ва дар 8 толор нигораҳо доман паҳн карданд, ба маърази тамошо гузошта шуданд, тамошобинон пеш аз ҳама бо таърихи қадимаи Кӯлоб, шаҳри бостонӣ шиносоӣ пайдо мекунанд. Ногуфта намонад ки тавассути шаҳри Кӯлоб ду шоҳрои бузурги абрешим мегузашт ва маҳз гузариши ҳамин ду шоҳрои бузурги абрешим имкон дод ки ҳунарҳои мардумӣ дар ин шаҳри бостонӣ ривоҷу равнақ ёбанд. толори аввалияи осорхонаи 2700-солагии Кӯлоб толори таърих ва археология номгузорӣ шудааст. дар инҷа аслан бо тамошобинон бо нигораҳои мутааллиқ ба асрҳои 4 пеш аз мелод, 4-3 пеш аз мелод, яъне ки анамук ду ковишҳои бостонӣ ки солҳои 2002-2005 дар шаҳри бостонии Кӯлоб экспедитсияи махсус бо мақсади таҷлили 2700-солагии Кӯлоб сурат гирифта буд, аксаран аз ибтидо аз ҳамон нигораҳо аст ва баъдан дар бораи асри биринҷ. бибинем дар асрҳои масалан даврони неолит, агар дар неолити Кӯлоб бештар нигораҳои сафолин, яъне ки ҳадди аввали пайдоиши ҳамин нигораҳои сафолин ба назар расанд, яъне ки пайдо шуда бошанд, дар давраи асри биринҷи Кӯлоб аллакай баъзан коркарди санг ба назар мерасад. масалан як ҷоми сангӣ ёфт шудааст дар аз асри биринҷ дар маърази тамошо гузошта шудааст ки ҳунармандони Кӯлоб дар баробари коркарди хуби гил масалан тавонистанд ки аз сукунати, яъне ки як ашёи сангин низ биёфаранд, ки ин аз ҳунармандии волои ҳунармандони кӯлобӣ шаҳодат медиҳад. ё ки мавҷудияти санги уту, бибинед ҳамин санги уту ё ки дарзобсанге ки мегӯянд, аслан барои дарзмол кардани ҳамун либосҳо ё ки пӯст ҳамун пӯшишҳо буд. агар ба таърихи ҳамин калима назар афканем, худи калимаи утюги русӣ ҷои шубҳа нест ки аз ҳамин калимаи утуи тоҷикӣ бошад. ҷолибияти дигар ин аст ки дар қисмати байни осорхона мо хумҳои калонҳаҷмро ҷо кардем. хумҳо мутааллиқ ба асрҳои гуногун ҳастанд. мо дорем аз ҳазораи 2 пеш аз мелод то давраи масалан аслан кушониён, яъне асрҳои 3-4 мелодӣ дар инҷа ба маъраз гузошта шуданд. хумҳо ба ду қисмат ҷудо мешаванд. баъзан хумҳое ки калонҳаҷм ҳастанд, аслан дар хоҷагии қишлоқ ҳамчун амбор, ҳамчун барои нигоҳ доштани орд, барои нигоҳ доштани масалан ҳамун маводҳои гуногуни хоҷагӣ ва баъзан хумҳое ки хурд ҳастанд, оно аслан барои кӯчонидан ё кашонидани бор аз як мавзеъ ба мавзеъи дигар тавассути чӣ хеле ки дар гуфтем тавассути Кӯлоб шоҳрои бузурги абрешим мегузашт ва ҳамин кӯчонидан ё ки интиқоли маводҳои хӯрокам тавассути ҳамин хумҳо сурат мегирифт. хай дар замонҳои боз қадимтар хумҳоро дар замони масалан зардуштия дар Кӯлоб ҳам дар дохили хумҳо мурдаҳо ёфт шуданд, яъне ки макони дафни мурдаҳо ҳам низ будааст. барои ҳавасманд гардидани ҷомеаи шаҳрвандии Кӯлоб мо дар қисмати охир гӯшаҳои саҳми як ватандор, гӯшаи саҳми як ватандорро ташкил кардем ки нафароне ки масалан имрӯзҳо аз куҷои
чизе пайдо мекунанд, чӣ кӯза бошад, чӣ ягон зарфи таърихӣ бошад, ишон ба осорхона меоранд, туҳфа мекунанд, меспоранд, ё ки мо харидорӣ мекунем, аксҳошонро бо ҳамо гӯшаҳои махсус дар намоиш мегузорем, то ин ки бадин васила як муҳаббату самимият барои ҷамъоварии арзишҳо ва нигораҳои пурарзиши таърихӣ дар ниҳоди шаҳрвандон боло бигирад. толори барҳавои дигаре ки мо дар ин ҷо ба намоиш гузоштагим, ин толори таъриху бостоншиносӣ мебошад, ки ҳаёти гузаштаи мардуми моро дар давраҳои гуногун дар бар мегирад. алалхусус дар қафаси шишагин борсангҳоеро мебинем, ки мутааллиқ ба давраи асри санг, ки аслан инҳо дар шикор, дар ҷанг ва инчунин дар кишоварзӣ истифода мешуданд, ба намоиш гузошта шудааст. дар қисмати пушти қафасҳои шишагӣ бошад китобҳои бостоншиносӣ, ки аз тарафи Институти таъриху бостоншиносӣ Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таб расиданд, барои васеи хонандагон пешниҳод шудааст, дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. дар қисмати аввали қафаси шишагӣ бошад боз ҳам ҳамун борсангҳое, ки дар рӯзгор, дар ҷангу, дар шикору дар кишоварзӣ истифода мешуданд, ба намоиш гузошта шудааст. табарҳои сангӣ, ки мисол барои пӯст кардани дарахт, пӯст кардани ҳайвонот истифода мешаванд. чахмоксандҳое, ки дар натиҷаи соиш додани якдигар, яъне оташ ки пайдо шуд, истифода мебурданд, дар ин ҷо нишон дода. дар ин ҷо яке аз дигар нигорон нодид ин симоби сангӣ. дар қисмати дигари қафаси шишагин кӯлоб дар давраи асри биринҷ, ки дар натиҷаи кашф кардани, яъне омезиши мисли қалагӣ, ки металли биринҷро кашф карданд, хусусияти металли биринҷ аз санг дар он буд, ки яъне маҳсулнокӣ корро сабук мекард, баъд дигар ки вақта кам мегирифт. дар ин ҷо бошад зарфҳои кулолие, ки шаклан оддӣ сохта шуданд, ки дар онҳо на даста аст, на ҷумак аст, ҳатто на қалпуша доранд, яъне дар шакли оддӣ ки дастӣ месохтанд, дар ин ҷо дар маърази тамошо гузошта шудааст. сарнайзаи биринҷӣ, доси биринҷӣ, оинаи биринҷӣ, бозубанде, ки бо тасвири сари мор, ки мор худаш рамзи ҳушёрию зиракии анамун хазандаро нишон медиҳад, яъне мардуми мо дар гузашта то имрӯз мардуми зираку ҳушёру доно ки буданд, анамин чизро истифода мебурданд. дар ин қисмат ҳам бошад анамун зарфҳои гуногунҳаҷми кулолие, ки гуфтем, ки дар шакли оддӣ сохта мешуданд, барои гирифтани зироат, маҳсулотҳои ширӣ, моҳигӣ, барои нӯшидани ҷому дигар маҳсулотҳои моҳигӣ истифода мешуданд, нишон дода шуданд. дар қисмати байни қафаси шишагин табақҳои сафолие, ки ҳунармандони мо омода мекарданд, дар ин ҷо яке аз намунаи дигари анамин ашёи нодири нигораи нодири ҳамин осорхона ин табақи сафолие, ки дар он нақши свастика нақошӣ шудааст, ба намоиш гузошта шудааст. дар ин қафаси шишагин мо сафолпойро мебинем, ки ин натиҷаи анамун ковишҳои бостоншиносие, ки дар соли 93-94 аз тарафи Музаффар Азизӣ ва Самоили гузаронда шуд, дар оромгоҳи Мир Саиди Алӣ Ҳамадонӣ як хумдонеро ёфтанд, ки ин нишона аз он медиҳад, ки дар ҳамун вақт дар ҳамун ҷо як коргоҳи ҳаҷман хурди кулолгарӣ буд, ки тақрибан дар дохили ҳамин хумдон дар як вақт то 100 то зарфҳои гуногуни кулориро дастӣ омода карда ба бозор ба фурӯш мебарданд. яъне нишона аз ҳамон ҳунармандиву ҳунари болои анамин мардуми кулобро нишон медиҳад ва ҳатто таърихи 2700 сола будани кулобро ҳам аз ҳамин ҷо муайян карданд. гӯшаи намоишии дигари мо ин кулоб дар замони Юнону бохтар. зарфҳои кулолие, ки нисбат ба давраи асри биринҷ агар мо аҳамият дошта бошем, хеле фарқ мекунад. ин аз натиҷаи анамин пешрафти тараққиётро нишон медиҳад. пешрафти тараққиётро нишон медиҳад, ки дар зарфҳои кулолӣ аллакай дастаҳо пайдо мешавад, ҷумакҳо пайдо мешавад, аллакай шакли анамун зарфҳои кулолӣ дигар мешаванд. дигаре аз намунаи волои ҳунари мардуми мо ин анамун санг дар қафаси шишагӣ сангҳои, яъне болостунҳое, ки дар ин ҷо дар намоиш гузоштааст, ин нишона аз ҳамон ҳунари меъморӣ дар баробари дигар ҳунармандон, ҳатто санъати меъморӣ аз давраи асри биринҷ дар байни мардуми мо хеле ривоҷ ёфтааст, ки анамин болостунҳо нишондиҳандаи он аст. дигар ин сарнайзаҳо ва сикаҳои мисӣ. яке аз нигорои нодири ин гӯша ин сервизи сангӣ мебошад, ки аз қабатсанг омода шудааст. аслан ин дар маъбадҳо
истифода мешавад. дар ин қисмат бошад намунаи дигаре аз ҳамин ҳунари кулолгарӣ ин зарфҳои хурди кулолие ки аслан дар ин ҷо маводҳои доругӣ мегирифтанд, яъне нишон медиҳанд ки илми тиб ҳам то як андоза дар давраи кушониён ба як дараҷа расидааст. дар ин қисмат бошад яке аз нигорҳои нодир ки аз як ҳунари дигари мардуми мо нишон медиҳад ин чарохҳои сафолӣ. дар натиҷаи коҳишҳои бостоншиносӣ аз ҳамин минтақаи чармгаро як коргоҳи чарохсозиро ёфтанд ки намунаи аз ҳамон коҳишҳо яъне ёфтаҳои анамон ҳунармандонро мо дар ин ҷо дар намоиш гузоштаем. инчунин сагчаҳои лоӣ ки ҳамчун армуғон барои тӯҳфа кардан месохтанд ба намоиш гузошта шуд. яке аз нигорҳои муҳими ин гӯша ин зарфи сангӣ ки аз санг омода шудааст ба намоиш гузоштааст. инчунин санги осиё ки дар хонаҳо мардуми мо бо ҳамин услуб сангҳои махсусе доштанд ки барои коркарди орд яъне дар як вақт ба истилоҳ хамир кардан ки истифода мебурданд дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. гӯшаи дигари намоишии мо ин сикасозист. намунаи аз ҳамон сохти сикаҳоро дар ин ҷо нишон додем ки аслан мисӣ сохта мешуданд. дар ҳар давру замоне ки ҳар як империя ё ҳар як роҳбари давлат роҳбари империя сика месохт муҳри махсуси худро мезад ки нишона аз ҳамон давлат буд ки намунаи аз ин сикаҳои давраи сосонӣ ҳатто қадимтарин сикаҳо мо дар ин ҷо сикаҳои давраи кушониёнро нишон додагем, сикаҳои юнону бохтаро нишон додагем, сикаҳои давраи темрӣ, сикаҳои давраи бухороӣ ки аслан намунаи аз ҳамин шаклан дубликат ҳам гӯем, яъне нуқрагину тиллоӣ ки ба маърази тамошо гузаштааст. тақрибан солҳои 1904-1905 ки давраи императории Екатерина буд дар Русия, аввалин бор пулҳои коғазӣ дар ҳамин шакл ба Осиёи марказӣ дар муомилот ворид шуд ки дар баробари ин мо пулҳои коғазӣ дигар давлатҳо аз ҷумла пулҳои узбекӣ, пулҳои афғонӣ ва пулҳое ки то соли 99 то соле ки суми миллии мо баромад истифода мешуданд дар ин қафаси шагин дар намоиш гузошта шудааст.